Баъзиётон думби ҳам як уруси бугнира гирифтагӣ, қатъи ҳамоно зиндагӣ дорем. Зани ҳалоли покизае, ки инҳо мақсад дар дами пирӣ дасти тира мегирифтагӣ, ҳаминоанд. Ман пас намезанам ягон миллата, лекин он чизеро, ки барои шумо бардошт дора, нами занои тоҷики худмонай. Бисёре ҳамун зандорҳое, ки дар ҳамун ҷо ҳастанд, бипурсшон, мегӯянд, ки онҳо бо шумо чӣ муомила мекунанд. Дилтона набара ҳамун лавои сурхшону, дилтона набара ҳамун косметикае, ки чеҳраошона мекунанд, дилтона набара ҳамун духие, ки ҳам мезананд. Агар ҳамун шароита барои ин занҳо муҳайё кӯ, ба номи Худо, аз ҳазортаи онҳо дар сикаву сурату дар фасониву дар ҳама ҷиҳат ин зани тоҷики мо, иншоалло, арзандаа.